Салому алайкум, дӯстон. Як секрети нав ёд гирифтем, бародаро. Кадоме ки мехоҳад, ки дар приложение ҳамаи намуди каналҳои пулакӣ бепул нишон диҳад, ҳозир, бародаро, ман рошан нишон медиҳам. Зиёда аз 1000 канал медонем IP. Ина, бародаро, тамоми намуди каналҳои пулакӣ бесплатный, через интернет, тамоми намуди. Лекин и просто так нишон наметавад, бародаро, иҷа секрет дора. Дар WhatsApp менависем, ман секретшон нишон медиҳам. Пул қатӣ як бор гирон мекунед, тамоми намуди каналҳо нишон медиҳад. Ина, бародарон, аксариятш формати HD. Например, Первый канал HD. Конечно, у нас не дома помой. Дальше ина чандтаи, якчандтаи. Ина Россия якчандтай, соатҳошон фарқ мекунад, плюс иду, плюс чор. Дальше НТВан, РЕН-ТВан, СТС, РЕН-ТВ, ина формати HD. Намуди каналҳоро метавонед дар ин приложение тамошо кунед: СТС, СТС, НТВ, ТВ Центр, Домашний. Этого сделаю, понял? Дальше мерем, Перец. Знаешь, все эти его службы не моя тема. Дальше мерем, домашниё, дико дико, Nat Geo Wild. Это шар-приманка. Мы идем. Дальше мерем бо ина, бародаро, боксо, Удар, ММА, бокс, матч, Матч HD, Матч Боец. Ина, бародаро, Удар да медроем, каналҳои боксо, профилактикаиш. Дальше ММА да медроем. Руками. Ина, бародаро. Так, корпуса достает. И на самом деле после Следующий ози мерем, бокс. Дальше мерем, Матч, Матч ТВ, формати HD. Хоккеем. СБП. Свои цвета. Одна игра. HD. Дальше Матч Боец. С левой пока Хулоса, кино, кино ужас, мужское кино, тамоми намуди каналҳо аст. Хоҳем, бародаро, категория қатӣ, ина категорияш.